салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ҳаматан сеҳату саломат ҳастед. Воҳ Тоҷикистон хабар медиҳад, ки бо дар назардошти теъдоди ниҳоят зиёди муроҷиати шаҳрвандони Тоҷикистон ҷиҳати бозгашт ба ватан бо қарори ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии панҷшавии бемории коронавируси COVID-19, 13 парвози чартерии изофа дар моҳи июли соли 2020 аз Русия ба Тоҷикистон, ки ҳоло бо ҷониби Русия ҳамоҳанг шуда истодааст, ба нақша гирифта шуданд. Бано ба маълумоти вазорат, дар назди сафорати Тоҷикистон дар Москав ва консулгариҳои генералии кишвар дар Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск ва Уфа аз 19 июни соли 2020 комиссияҳои махсус таъсис додашуда барои хатгирии шаҳрвандон барои бозгашт ба Тоҷикистон сурат мегирад. Манбаъ қайд кард, ки дар раванди танзими парвозҳои мазкур авлият ба табақаҳои осебпазир, пеш аз ҳама беморону занону кӯдакони хурдсол, пиронсолон, донишҷӯён, инчунин шахсоне, ки ба сафари хидматӣ ба Россия рафта буданд, дода мешавад. бо назардошти он, ки теъдоди муроҷиатҳои ба қайд гирифташуда дар шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Новосибирск ва Екатеринбург аз зарфияти 21 парвози ба нақша гирифташуда дар моҳи июл чанд маротиба бештар аст. муваққатан байрухатгирии шаҳрвандон ба таври мустақим дар биноҳои сафорат ва консулгариҳои генералии Тоҷикистон дар Русия қатъ шуда буд. қабули аризаҳо тариқи почтаи электронигӣ charter-Russia.mfa.tg идома дорад. парвозҳои чартерии изофии зерин баъди дастрас намудани ризояти мақомоти марбутаи Русия анҷом дода хоҳад шуд. 3 июли 2020 баргашт субҳи 4 июл бо хатсайри Душанбе Москва, Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 4 июл бо хатсайри Душанбе Москав, Хуҷанд, ширкати Somon Air. 7 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав, Душанбе ширкати Somon Air. 9 июл бо хатсайри Душанбе Москав, Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 11 июл бо хатсайри Душанбе Москав, Душанбе ширкати Somon Air. 16 июл Душанбе Екатеринбург, Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 18 июл бо хатсайри Душанбе Новосибирск, Душанбе ширкати Somon Air. 20 июл хатсайри Душанбе Москав, Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 22 июл бо хатсайри Душанбе Санкт-Петербург, Душанбе ширкати Somon Air. 24 июл бо хатсайри Душанбе Москав. 26 июл Душанбе Краснодар, Тоҷик Эйр. 28 июл хатсайри Душанбе Москав, Душанбе Тоҷик Эйр. 30 июл бо хатсайри Душанбе Москав, ширкати Somon Air. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед 13 парвози дигар ҳатман мешавад. Ман дар шумо гуфтам, ман ҳатман ин силка кушода нашуда истодааст. ман намедонам ба чӣ тавр ин силкаро кушода накор. ин силка ҳамин хел ба таври нақша кашида шудааст бо ручка тамом. агар хоҳед ҳамин силкаро менависед дар интернет, шумо меёбед ҳатман. ягон савол бошад дар комментарий нависед ҳатман.